Салом, бинандагон. Бари шумо боз як дарси дигар, як радиодетали дигар боз, яъне радиодетале ки шӯртар вомехрен, радиодетали бигем дар кори барои электрончика оянда. Ин ана трансформатор гуфтани детал мебошад. Трансформатор печако, яъне ҳамун трансформатори гуфтагӣ метавонанд ки болои якдигар бошанд, тавассути изоляция ҷудо карда шуда яке аз намудои трансформатор. ҳо сердечне ки гуфтем ферромагнит, агар аҳамият битен мебинед, ана метавонанд печако отдельни бошанд, яъне ҷудо печаки якум, печаки дуюм, печаки даромад меша, печаки баромад, ду контакти мисол даромад, ду контакти баромад. гуфтем ҳамон параметрҳое ки аз ин намудои маъмулош бигем бисёртар истифода мешудагиҳои трансформатор. худаш чӣ аст, барои чӣ лозим аст, чӣ хел кор мекунад, марҳамат тамошо кунед. агар савол бошад комментарияда нависед. Трансформатор дар тамоми радиодеталҳо метавонем ишораи шартиша чӣ хел муайян кунем. ин ишораи шартӣ ки трансформатор аст. Трансформатор чӣ хел ки аз ҳамон қоидаш маълум аст, яъне табдилдиҳанда чиро табдил мекунад? қувваи ҷараёнро. аз қувваи ҷараёни тағйирёбандаи мисол баландтар метавонад қувваи ҷараёни тағйирёбандаи пасттар диҳад, аз қувваи ҷараёни пасттар метавонад қувваи ҷараёни чӣ баландтар диҳад. яъне метавонад қувваи ҷараёни шиддата баланд кунад, метавонад шиддата паст кунад. чӣ хел мекунад? принсипи кори трансформатор кадом аст? принсипи кори трансформатор, мисол мо агар ки дар ғалтаки якум чӣ хеле ки мегӯям, ғалтаки якум, ғалтаки дуюм, яъне ғалтаки даромад меша, выходной напряжение меша, даромад ва баромад. агар ки мувофиқи қоидау формулаи трансформатор дора, агар ки дар ғалтаки якум печакҳои мо мисол 1, 2, 3, 4, 5 та бошад, дар ғалтаки дуюм 1, 2, 3. агар дар ғалтаки якум зиёд бошаду дар ғалтаки дуюм кам бошад, ана шиддати мо баромадмон чӣ мешавад? паст мешавад. шиддат ки паст шид, қувваи ҷараёни чӣ мешавад? баланд. волт паст мешавад, ампер баланд. мисол агар дар мисолаш ҳисоб карда бибинем, дар ҷо тасвир кардагим, ҳангоми ишора кардагим, ҳангоми тавонои яъне мощности 1000 ватт, 1 киловатт, 100 волт додем, ғалтаки якумон гуфтем каму, ғалтаки дуюмон зиёд бошад. агар дар ин ҳолат чӣ мешавад? дар ин ҳолат 100 волт дохил мешавад якум печакда, аз дуюм печак 1000 волт мебурад ва вобаста ба печакош чанд печаки бошад ҳисоб карда мебурад. қувваи ҷараёнро бибинед, дар даромад 10 ампер аст, дар баромад 1 ампер аст. барои чӣ? барои 9 ампери дигаи мо дар ҳамо қуввае ки электронҳоро тела медиҳад, волтажи мо яъне шиддати моро баланд мекунад, ҳамонҷода сарф мешавад. яъне вақте ки аз рӯи формула тақсим мекунем мебурад. вақте ки сарф мешавад, 9 ампери мо дар баланд кардан, яъне тела дода бурдани электронҳо, боқимондае ки мемонад қувваи ҷараёни мо чӣ? 1 ампер холӣ мемонад, 1 ампер кор мекунад, яъне қувва 1 ампер хати. агар наоборот бошад, вақте ки паст мекунад, аз мисол 1000 волт, чанд волт гирифтем? 100 волт, яъне печаки якум зиёд, печаки дуюм чӣ? кам. мощност, ҳамон мощност, яъне тавонои мемонаду, ана ампераж мо чӣ мешавад? дар ин ҳолат кам шуда буд, дар ин ҳолат вақте ки кам мешавад, қувваи зиёдӣ ки мемонад ҳангоми паст шидан, қуввае ки то 1000 волта кор мекунад, ана
мисол 900 волти дигар қувваш кадом тараф иҷо мешавад, аммо қувваи мондагиш вақти баромада чи меброяда, қувваи ҷараёниро чикор мекунад, бақувваттар мекунад, зиёдтар мекунад. ин асосии параметр ва характеристикаш. Саволи дигар ба миён меояд. тарзи кори трансформатор чӣ хел аст? Агар мо як розеткаро мисол биёрем, як розеткаи хона, ягон розетка буд. Вақте ки мо ягон сима, ягон симе ки ягон металле ки мегзанем, мех, сим, дигар чиза агар пайваст кунем ва гирем дар ин тарафшон пайваст кунем, як сима қат карда, дар инҷо чӣ мешавад? Расшик то яъне каротки замикани таркиш мешавад. Мекафад, автомат мепартояд, дигар ҳолатҳои хатарнок. Вақте ки мо розетка дорем, ҳамин ҳолату мо сима дохил мекунему, ин тараф чикор кардаги аст? Печаки зиёд дорад. Печаки вобаста рӯчина гирифта шудаги аст. Симо чикор мекунад? Симо намекафад. Симо вақте ки қувваи ҷараён меояд, мегзарад, вақте ки чанд қадар гардишо зиёд шуд, дар ҳамон гардишо, яъне индуктивност меган, ғалтаки индуктивӣ, дарси дигарида фаҳмонда мегзарем, ҳамон дар ҳолати индуксионӣ чӣ мешавад? Сарф мешавад то гашта омадан қувваи ҷараён аллакай паст мешавад. Аз ин ҳисоб чӣ мешавад? вай намешавад. Расшик кӯтоҳ кароса мекунад, намешавад. Трансформатор чӣ хел як печак ба як печаки дигар мегзарад? Бисёриҳо хиёл мекунанд ки пайвастанд ҳамаи печакҳои якум дем, аммо хел нест. Мо мисол меорем пластинкҳое ки ба монанди ҳарфи ш ҳастанд, агар дидагӣ бошем. Мисол меорем печаки якуми мо дар гирди як тарафи пластинкамон чи печидагӣ, печаки демон дар гирди дем тарафаш. Ами саршавии печак, ами охираш. Ҳар душам як хел. Метавонем вақте гуфтем дар ҷо кам бошад, дар ҷо зиёд, шиддати мо зиёд мешавад. Шиддати мо зиёд чи қувваи ҷараёни мо паст мешавад ампер. Вақте дар якум паст бошад, дар деюм бисёр, қувваи ҷараёни мо чӣ мешавад? Гуфтем зиёд, дар якум бисёр бошад, дар деюм кам, қувваи шиддати мо паст мешавад, ампери мо чи зиёд мешавад. Ана вақт чӣ хел гузаштан аз як печак дар инҷо мисол мо метавонем 220 волт плюс минус меравад, то ки мо чӣ мегардад, меояд. Ягон хел контакт, яъне расиш наздикӣ ба печаки дигар мо надорад. Аммо дар инҷо як ҳолати дигар аст. Вақте ки ҳамин дилак, яъне сердечник меган, ё аз маводи ферромагнитӣ сохта мешавад, ё аз металлое ки байни якдигар лак кардагианд, намегзаронанд қувваи ҷараён ё шиддатро, аз ҳамон хел металло ё ки ферромагнит сохта мешавад дилак, яъне сердечник. Аммо сердечник, яъне дилаки мо электричество, яъне шиддати қувваи ҷараёнро намегзаронанд, аммо чизи дигарро мегзаронанд. ин чизи дигараш чӣ мебошад? Чизи дигар яъне майдони магнитни поле гуфтанӣ. ҳамин қувваи электрикӣ мо, энергияи электрикӣ мо дохил мешавад ба дохили чӣ? Ба дохили ҳамон ферромагнит ё пластинкаҳои мо, майдони магнитӣ чикор мекунад? бозӣ мекунад дар дарунаш. ҳамин майдони магнитӣ мо баръакс тоб мехӯрад дар гирди пластинка, аз печаки дигар мо чӣ шида мебурад? яъне табдилдиҳанда, маъношам электрикиро ба магнитӣ табдил медиҳанд, аз магнитӣ боз баръакс ба чӣ? Ба электрикӣ, қувваи электрикӣ, энергияи электрикӣ табдил дода, аз печаки дигар мо чӣ мешавад? Мебурад. Метавонем гуфтад 12 волт ё ки дигар аз рӯи параметрҳои асосии принсипи кори, яъне табдилдиҳии асосии трансформатор ҳамин хел аст. яъне русиқати галванически разве аст ка меган, яъне ҷудошавӣ мешавад, кандашавӣ мешавад, яъне галваники, ҷудошавии галваники. Агар дар ин ҷо мо кор кунем, қисмати агар ҳамон блоки танёро бибинем, ду қисмда ҷудо кардагиам. Агар дар қисми силавое чӣ аст меган, қисме ки дохилшавии ток ва трансформатор аст, дар ин ҷо кор кунем, моро метавонад ки ток занад, метавонад ки ҳолати хатарнок боштад бошад. А вақте ки мо дар
баъди баромади трансформатор кор мекунем. Мисол 12 вол ё 24 дигар дар ин тараф чӣ? Дар ин тараф мо да бигем хатаре ягон сахт дар пешмон будан наметавонад. ай ҳамин ҳисоб мо ҷудокунандаи галваники яъне галванически развязка ҳамин чиза мегӯям. Вақте ки фаҳмидем дар ягон ролик дар ягон дарсҳои дигар галванически развязка чие гуфта фикр да нарену, асоси ҳамин яъне контакт прямой нест якдигараш хати печаку, фақат тавассути чи магнитни поле. ҳамин қадар асоси кори трансформатора дида метавонем. дарси оянда да метавонем мо дар бораи гапҳои зиёди гапҳои бисёртар ҳам аст суҳбат кунем. Леки чизое ки асоси ма шумо да гуфтан мехостум ҳамин қадар ай. Марҳамат тамошо кунед. Ягон савол бошад комментарияда нависен. Худо хоста бошад ҷавоби ҳамаи саволотона метиҳем. боқӣ худо ҳофиз. Лайк монем, подписка кунем. Барои дастгиритон миннатдор мешам.